ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. тобови ҷангвари вазни ним вазнини UFC Магомед Анкалаев дар суханҳои чемпиони вазни худ Алекс Перейра ки гуфт Анкалаев ҷангвари дилгиркунанда аст ҷавоб дод. биёед суханҳои Магомедро гӯш мекунем. Алекс дар UFC 6 нокаут дорад. ба монанди ман, ӯ медонад ки барои чӣ зидди ман намеҷангад. аз зидди 8-ум рақами рейтинг меҷангад. хубтараш дар фикри муҳорибаи дар пеш истодаат бош. ман низ дар фикри муҳорибаи дар пеш истодаам мешам. баъд мо мебинем ки ту ин муҳорибаро қабул мекунӣ ё не. кӯшиш кун ки рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ шикаст нахӯрӣ. ман ба ту барор хоҳонам. ман туро мухлисӣ мекунам. ба пеш чемпион, навиштааст Анкалаев. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки аллакай шаби шанбе ба якшанбе Алекс Перейраро муҳориба зидди нокаутёр Халил Раунтри интизор аст ва муҳорибаи онҳо дар турнири UFC 307 мегузарад ва чемпиони пешинаи вазни нимёнаи UFC Камаруддин Усман боварӣ дорад ки Халил ғолиб шуда ҳамаро ҳайрон мекунад. ман бо прогнози худ ҳамаи шуморо ҳайрон кардан мехоҳам, аммо фикр мекунам ки Халил ҷаҳонро ҳайрон мекунад. Халил бениҳоят ҷангори хашмгин ва бениҳоят бақувват аст. муайтаи ӯ олиҷаноб аст. вақте ки ӯ зарба мезанад, зарбаҳои ӯ аниқ ба чеҳраи шумо мерасанд. вақте ки ӯ ҳамла мекунад, пас ҳамаи малакаҳои доштаи худро истифода мебарад. савол танҳо дар он аст ки ӯ дар сеюм, чорум ва панҷум раунд чӣ кор мекунад. агар ки муҳориба то ин раундҳо равад, ин ягона чизе ҳаст ки маро хавотир мекунад. аммо дар якум ва дуюм раунд Халил хеле хатарнок аст, гуфтааст Усман. ногуфта намонад ки Алекс Перейра низ нокаутёр аст ва ин муҳориба байни ду нокаутёр мешавад ки яктои аз онҳо ба нокаут меравад ва рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ мо шумо мефаҳмем ки кадоме аз онҳо ба нокаут меравад. тобоби ҷангвари вазни сабук Майкл Чендлер дар реванши Ислам Махачев зидди Арман Царукян прогнози худро дод. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. фикр мекунем ки Махачев Арман Царукянро мешиканад. мехоҳем ки Ислам мисли хатарноктарин инсон дар сайёра намояд ва беҳтарин ҷангвари панфу пан бошад пеш аз оне ки ман тахти ӯро мегирам. боварӣ дорам ки аввали соли 2025 бо ӯ меҷангам ва ӯро шикаст медиҳам. ин муҳорибаи калон мешавад. Ислам зидди ҷангвароне ки ҷангидааст реванш гузаронидан намехоҳад. ӯ визовҳои нав ва хуни нав мехоҳад ва ман маҳз ана ҳамон шахсам, гуфтааст Чендлер. ва дӯстон, бояд гуфт ки расман муҳорибаи Ислам Махачев ва Арман Царукянро эълон карда нестанд, аммо бо эҳтимоли калон муҳорибаи онҳо аввалҳои соли 2025 баргузор мегардад. ана худи Чендлерро бошад реванш зидди Чарлз Оливейра рӯзи 17 ноябр дар турнири UFC 309 интизор аст. ба фикри шумо дӯстон, дар ин реваншҳо киҳо ғолиб мешаванд? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед. Habib and Habib's dad